کار باری بابا جان سوخته سادیان شرکت علیجان این همه اکه علیجان های ماشینا و جیپو همه گرانیس قزاقستان بچه ها این همه همینجا حاضر ما ویدیو میکنیم. بسم الله. السلام علیکم دوستان عزیز، شب بخیر. قرار دارم در مترو کاتل که همراه برادرایی که ای هر جایی همین مسکو اومدن گرانیت پرسکت میکنن ان شاء الله. شرکت علیجان بابا علیجان همین جاز دبرم این همین اکه علیجان همین ما رکلام میکنم طولی قریب الحمدلله یک سال شد اگر خطا نکنم. خوب برادر عزیز این همین ویدیو را دیدی برادر عزیز بدون که برای شما عکس یک سر کردم نرخ نوای گرانیت میره میاد 15000 اکه علیجان گبزن چخلای وضعیت вале габзан шукронаи аллоҳи меҳрубон ҳама 100% бурда овардесем кадоме ки мисол ҳисоби бедакин бошам ма будои дара ягон ман кадан гапи дурӯғ гуфтан дар кон правилно ма будое ки ман кадан ягон 500,000 сум расход мешавад агар ман кардам бале шахсое ки ҳуҷҷатош соз нестам правилно бале ҳуҷҷат кадоме ки соз аста ягон чиз ягон сум расход намекунам қати меравам ба хоси аллоҳ масъалаи депортатсия видварен дар ягон ҷо вуҷуд надорад ӯ одам паноҳш ба худо бале бале ошам зога мо ҷавоб гуфтан наметавонем. бародари азиз як саволи дига ҳар нафар номи бобоҷон меравам меояд номаш қати рақами телефонша фанту накунад бинависа шуморо соҳиби хонаи худо иншалло мекунем ҳар нафаре меояд 200 одам мешим ё 20 касид иншалло 24 нафар ҳол беси аз он ҳозир доста метим 24 нафар шида 200 кас шида аз ҳама одамое ки рафта омаде аз фоидаи ҷайби бародар як каса хонаи худо роҳӣ мекунем ба ҳамин хотир сабур боша рақамото бинависе бачаҳои граница меояд. ака хусоҷон салом алейкум. салом алейкум аки бобоҷон хушо бо ҳолу худо бигир сири пойлишта нигоҳ кака ҳами хони худо гуфти ҳаминҷаш интересиш ҳами аниқа ин аст и ширкати ширкати замзам қати роҳӣ ба мекунад ширкати замзам роҳӣ мекунем иншааллоҳ медонам ба ки роҳӣ мекунем як каса хонаи худо роҳӣ мекунем ҳами ҳоҷи аки асан ҳаму мара ба назар бигирен ҳами ака қати ман мерам мақсади нами қити аки бобоҷон ҳар як кор кунем роҳӣ кунем роҳӣ мекунем бикунем намекунем парвисте партон дар комментариётон гупои безеб менависем. хуб дӯстони азиз бародари азиз хоҳиш мекунам ман шуморо ягон тиқа намешиносам алло баракат мусалмони тоҷика бас фақат хоҳиш соғ саломат рафта омада я видеоча кунед ки ҳамин вазъият тира ин ака мега хай се борчо мерам ём тенҷа чихел аст фаҳмиде бародаро хоҳиш омаде илтимос фаромӯш накунед ака алиҷона биге рақами телефонтона номтона нависа хонаи худо қуръакашӣ шояд ки чӣ мегӯянд агар парвардигор номту ғалти мере хонаи худо иншаалло. шуморо шунде бародаро алло баракатун тия ширкати алиҷон дар ютуби бобоҷон 88 дар инстаграми бобоҷон 88 ҳамавақт дар хизмати шумо алиҷон компаниями худаш алиҷон аст. ин мошинаи дестода то қай мошина эсози мошинаи асосишам ростиш дар раҳан яъне ки инҷа мазда дора қавр боло бо ҷипип дора тариф накунем биён баранаш хулоса ки дӯстон дар ҳамин бародар аст. видеора диди будун нархи граница кадом граница мебаред сагарчи мебаранд 15000 депортатсиё занг назане шахсое ки видварене занг назане бародаро яъне ки запрета дар назар дорам астаниет ки як сол ши нарафта 5 сол ши нарафта як моҳ нарафта ошибка кардаги иншалло занг зане ба хоси аввалиш парвардигор ахириш парвардигор ҳамин бародаро мебарам меорам правильно акаҷон алло баракатум тия роҳи сафед хуб кия мило нехуди дуо ка ки ман мило нестам ман блогерам биё дуо ку биё кия мило дуо ку намад мило нестам биё бабу бисмиллоҳи раҳмони раҳим баракат дар касбу кор иқбол овру аллоҳу акбар худованд роҳи сафед тия хуб саломат боша бародар ассалому алейкум.